салому алайкум мухлисони канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам. ранги ҳар вақт дар рамазон аз ҳамин канал боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2109 саршидагӣ то Mercedes Benz S-класса ки мошиниҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур доранд. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. касоне ки дар канали мо тоҳозир обуна шудагӣ нестай, обуна шавед, дар видео мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошиниҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. дар ҳафтаи навор бохабар мешавем аз нархҳои мошиниҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. якум мошини фурӯшии мо мешади ваз 2115 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар ёвон. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6 коробка передачаш механикаи нархи мошин 25000 сомония. ранги мошин сервисия кузаш сидан. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, камтарак кор дорад. бамперош старт стоп мебошад ва 8 моҳи дига танировкаш мебошад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшии мо мебошади Daiwo Nexia соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6 коробка передачаш механикаи нархи мошин 13500 сомония. ба рубл бигардонем 87000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷош 100% балони нав дорад ва хадавоиш нав кардагӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо тоҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем. сеюм мошини фурӯшии мо мебошади BMW тройка соли бароишаш 1993 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.6 коробка передача механикаи нархи мошин 20000 сомония. ба рубл бигардон 129000 рубл мешавад ки ранги мошин мокри асфалтай, кузаш сидан. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J соли бароишаш 1999 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6 коробка передача механикаи нархи мошин 36000 сомония. ба рубл бигардонед 232000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш универсал. мошина гуфтая ки ҳамаи ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. 1 сола техас мотораш мебошад. алишиам аст ба BMW тройка ва Daiwo Lasetta. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшии мо мебошади Opel Caravana простой соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензина, объём мотораш 1.6 коробка передача механикаи нархи мошин 28500 сомония. ба рубл бигардон 183000 рубл мешавад. мошина сасаянша тенҷибад гуфтесан 4 балони нав дорад ва документош 1 сола мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшии мо мебошади Москваи 412 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соли бароишаш 1978
قرار دارد در شهر خوجند. سوزشوری گازی خالیه ابیام معطارش 1/4 коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомония. баробар бигардонед 109000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо бошади Toyota Mark II соли барои 6997 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензини абиём мотораш D5 коробка передач автоматика. нархи мошин 23000 сомония. баробар бигардонед 148000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтаанд ки срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шавед, дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видео наворо то охирш тамошо мекунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад ВАЗ 2109 соли барои 6990 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри вахш. сӯзишвори бензини абиём мотораш 1/5 коробка передачаш механика. нархи мошин 6000 сомония. баробар бигардонед 38000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалт мебошад, кузаш хачибек. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. кадом харидори аниқ бошад, боз савдо карда мешавад дар пеши мошин. камбуди шамия ки ҳуҷҷатош тамом шудагӣ. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. ноҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback соли барои 6995 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори газ бензини абиём мотораш 1/6 коробка передач механика. нархи мошин 29000 сомония. баробар бигардонед 187000 рубл мешавад. мошина гуфтааст ки ҳамаи ҷур 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. мотораш 1.6 простои мебошад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад Nissan Serena ки соли барои 6996 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвори газ бензини абиём мотораш 1.6 коробка передач механика. нархи мошин 23000 сомония. баробар бигардонед 148000 рубл мешавад. мошина гуфтааст ки дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад. беҳуда занг назанед, илтимос кардагӣ. ва агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11. Toyota Corolla соли барои 2006 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия абиём мотораш 1.6 коробка передачи автоматика. нархи мошин 65000 сомония. баробар бигардонед 419000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан. гуфтааст ки ҳамаи ҷур 100% Европа мебошад. ба ягон хонаи новостройка ва замин алиш карда мешавад. болои гуфтааст ки бо гап мезанем. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J соли барои 6998 дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин гази абиём мотораш 1.6 коробка передачаш механика. нархи мошин 34000 сомония. баробар бигардонед 219000 рубл мешавад. ранги мошин сервисе, кузаш универсал.
ماشین گفته که هم اجراش 100% یگان کمبودی ندارد، دیگر ارزان کردن نمی شود. همین جای آخرین شد. یک سال حجت دارد، سراشنا فروخته می شود. اگر خریداری عمیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. و ما میگذاریم به دیگر ماشین فروشی. 13 ماشین فروشی ما شد دایو تیکو سال برایش 1997 در حالت خوب تکنیکی قرار دارد در تورسوم زاده. سوزشوری گازی خالی ابیا موتورش 1.4 коробка передач механика. нархи мошин 16000 сомония ба рубл бигардонид 103000 рубл мешавад. мошина гуфтае ки ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, як сола ҳуҷҷат дорад ва гуфтае ки клиенти аниқ бошад бо ягончи арзон мекунем. агар خریداری عمیق باشد، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. 14 ماشین فروشی ماشین شورله لاستا سال برایش 10005 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد، یگان کمبودی ندارد. سوزشوریش بنزین گاز قرار دارد در شهر دوشنبه. ابیام موتورش 1.6 می باشد. коробка передачش автоматیک. نرخ ماشین 34000 сомония ба рубл бигардонид 212000 рубл мешавад. ранги ماشین سفید است، کودش سیدان. ماشین گفته که همه جور 100% یگان کمبودی ندارد، بیر اسفالت است. اگر خریداری عمیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. 15 ماشین فروشی ما شدی Volkswagen Passat سال برایش 2006 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهری دوشنبه. سوزشوریش بنزین خالی ابیا موتورش 0 لیتر، коробка передач автоматика. нархش 52000 сомония ба рубл бигардонид 335000 рубл мешавад. ранги мошин сафед است، کودش سیدان. اگر خریداری عمیق باشید، رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعه کنید و معلومات پور را دریافت کنید. 16 ماشین فروشی ما شدی مرسدس بنز اس کلاس که سال برایش 6997 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در کلاب. سوزشوری بنزین گاز ابیا موتورش 1.8 коробка передач механика. нархи мошин 46000 сомония ба рубл бигардонем 296000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. агар خریداری عمیق бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.